воқеан ҳам имрӯзҳо чун ҳар вақта ҳатто зиёдтар аз қабл шаҳрвандони кишвари мо паи муаррифии давлати худ дар сатҳи байналмилал камари ҳиммат мебанданд ва теъдоди зиёди онҳоро бо ҷавонон ташкил медиҳанд. ҳар рӯз як хабар мешунавем. Масалан, як нафар ҷавони варзишгари тоҷик тавонист тавассути ҳунару маҳорати варзишии худ дар мусобиқоти сатҳи байналмилал парчамбардори кишвари хеш бигардад. ё дастаи мунтахаби наврасону ҷавонони тоҷикистон оид ба футбол тавонистанд дастаи рақибро бо ҳисоби 7-0 дар мусобиқоти охири худ мағлуб бисозанд. ва ё як нафар ҷавони боистеъдоди кишвар тавассути ҳунару маҳорати овозхониву навозандагии хеш шаҳрвандони дигар кишварро мафтуни садову симои худ кард. бо ин мақсад бароятон дуруд мегӯем тамошобинони азизи телевизиони Сафина ва пешниҳодатон мекунем нашри 56-уми барномаи публисистии Ҷаҳонзебро. ва ин навбат дар меҳмонии мо як нафар ҷавоне қарор доранд ки тавассути ҳунару маҳорати худ дар озмуну фестивалҳои сатҳи байналмилал ширкат кардааст. ӯ кист? баъд аз чанд лаҳза хоҳем фаҳмид. تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد های تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد از این رو همه آید الهام شاعر از ساز و راز دوتار با هنگ دل از این رو همه آید الهام شاعر از ساز و راز دوتار با هنگ دل راز دل عاشقان تار دوتارم با آهنگ خوش او گیرد قرارم راز دل عاشقان تار دوتارم های تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد دوتاری من سراید از صلح و وعدت از قلب سروری ما هم از محبت دوتاری من سراید از صلح و وعدت از قلب سروری ما هم از محبت شکرانه تاجیکستان آزاد کشور از مهر سروری ما دل ها منور شکرانه تاجیکستان آزاد کشور های تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد. بهترین مدینه بانو، سعادتتون خسته نباشد. تشکر زیاد. خوب، тамошобинони азиз، Мадина бону Шарифова меҳмони навбатӣ барномаи публисистии Ҷаҳонзеб. Яъне ин аст ана ҳамун навозиш, ана ҳамун садои хело ҳам фораму гӯшнавози шумо ки дар озмуни сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карdeду ҷои аввалро гирифтед. бале. хуб, Мадина, пеш аз он ки дар бораи ана ҳамин ҷоизаву мукофотҳое ки масалан шумо аз сатҳи ҷаҳонӣ касб кардед суҳбат бикунем, фикр мекунам каме бояд дар бораи чӣ гуна ба ин пайроҳа ворид шудани шумо суҳбат бикунем. яъне пеш аз он ки шумо раҳсипор шавед ба озмунҳову фестивалҳои мусиқавии сатҳи ҷаҳонӣ, аз кишвари худ таҷриба касб мекунед, яъне ҷое таҳсил мекунед, навозиши асбоби мусиқӣ ёд мегиред, дар озмунҳои сатҳи ҷумҳур ширкат мекунед то ин ки раҳсипор шавед ба озмунҳои сатҳи байналмилалӣ. манзурам аз ин гуфтаҳо ҳамин аст ки шумо аз кай боз навохтани асбоби мусиқии дуторро аз худ кардед? من از خودی در مکتب کودکانه صنعتی شهر ترسونزاده می‌خواندم و در آنجا معلمم
некматуллоева Нора ба ман дарси мусиқӣ навохтан дутор ва сарояндагиро ба ман мемӯзонданд ва ман дар он ҷо хело чизҳо ёд гирифтам ва дар синфи ҳафтумгиам дар назди ҷаноби олии муҳтарам Эмоли Раҳмон иштирок кардам ва бо роҳхати он кас дар мактаби мусиқимёнаи махсуси санъати ҷумҳуравӣ ба номи Миратуллатев таҳсил мекунам ва ман дар он ҷо қариб имсол аст ки 4 соли хондани ман аст. Бо дастгирӣ ва пешниҳоди устодон ман дар бисёр фестивал ва озмунҳои ҷумҳуравӣ иштирок кардам. хуб яъне ҳастанд ҳамин гуна озмунҳое ки шумо дар сатҳи ҷумҳур сараввал иштирок кардед, масалан соҳиби ҷову мақом гардидед, пас он истеъдоди шуморо диданд, ҳунари шуморо диданд ва бо боварии комил хостанд ки шуморо раҳсипор кунанд ба озмунҳои сатҳи байналмилал. хуб Мадина буну мехостем фаҳмем ки шумо ба ғайр аз он ки асбоби мусиқавии дутор менавозед, боз дигар намудҳои асбоби мусиқиро метавонед навохта? бале, ба ғайр аз ин боз ман дар фортепиано ва скрипка машғул ҳастам. яъне ин асбобҳои мусиқиро низ навохта Менавозам. метавонед. хуб Мадина буну дар умум яъне шумо аз уҳдаи навохтани се асбоби мусиқӣ мебароед. бештар навозиши кадоми онҳо ба шумо писанд аст? Бештар аз инҳо ба ман дутор. дутор ва маҳз навозиши яъне ҳамин дутор аст ки шумо кӯшиш кардед ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва ҷумҳуриявӣ бо ин асбоби худ муаррифгари кишвари худ бошед. Бале. хуб Мадина, шумо чӣ гуна омодагӣ медидед барои иштирок кардан дар озмунҳои чӣ сатҳи ҷумҳур ва чӣ берун аз он? Яъне қабл аз он ки дар озмунҳо иштирок кунед, омодагиҳотон чӣ гуна буд? Бо кӣ машқ тамрин мекардед? Машқи садо, машқи навозиш? Ман бо муаллимам ки ном доранд Гулов Дилшод, бо он кас барои ҳар як озмуне ки мешавад ва ҳар як фестивалҳои ҷумҳуриявӣ ки мешавад, бо устодам ҳар рӯз машқ мекунам ва кӯшиш мекунам ки бо сари баланд дар озмунҳо иштирок кунам. хуб машқу тамринатон чӣ гуна мегузарад? Масалан шумо аз субҳ то бегоҳ ба фикрам дар мактаби махсуси мусиқавӣ ба номи Миратуллатев масалан дарс мехонед, таҳсил мекунед, он ҷо раванди таълим ҳамин гуна аст яъне? Бале. аз субҳ то бегоҳ? То бегоҳ. чӣ гуна мегузаранд дарсҳо? мо аввал аз соатҳои 8 то 1 дарсҳои фаниямонро мехонем ва баъд аз он ба мусиқиам. яъне то бегоҳ? То бегоҳ. хуб шумо дар муддати 4 соли таҳсилатон дар мактаби махсусӣ ба номи Миратулло Атоев, яъне пештар шумо дар шаҳри Турсунзода таҳсил мекардед дар ҳамин гуна як мактаби махсуси санъат. алон ки дар мактаби мазкур таҳсил мекунед, чӣ чизҳоро омӯхтед? Яъне фарқ ҳаст масалан дар марказ таҳсил кардану дар ноҳия? чӣ фарқият дорад мактаб? бале, фарқи зиёд дорад ки мо дар мактаби санъати кӯдаконаи Шартизода мехондам. мо дар он ҷо дарсҳои амин дутор ва сарояндагӣ мехондам. Фарқият дар он аст ки ба фикри ман ин мактабе ки ман ҳозир дар шаҳри Душанбе мехонам хело душвортар аст. аз чӣ ҷиҳат? аз фани мусиқӣ барои ман хело душвор аст. ва новбаста аз он ки душвор аст, шумо кӯшиш мекунед ки мекунам бо сари баланд таҳсил кунед, хатм кунед ва як нафар санъаткори муваффақи кишвар бошед. Бале. бароятон муваффақият мехоҳем. Ташаккури зиёд. хуб биёед акнун дар бораи ҳамун озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф бизанем. фикр мекунам фурсат ҳам фаро расидааст акнун. мо шуморо шинохтем, аз наздик шинохтем, ба ҳунару маҳорати овозхониву навозандагиатон низ ба қадри имкон шинос шудем. мо ва тамошобин чун дар аввал навозиши хело ҳам гӯшнавозу форам кардед. чӣ гуна шумо роҳхат гирифтед ба озмуни сатҳи ҷаҳонӣ? Яъне ин озмун дар берун аз кишвар гузашт? Дар кадом кишвар? дар кишвари Россия, шаҳри Санкт-Петербург ва ҷумҳурии Карелия. хуб чӣ гуна роҳхат гирифтед ба ин озмун? ман ҳамин сол дар мактаби миёнаи махсуси санъати ҷумҳуравӣ ба номи Миратуллатев консерт додам. Консерти худро ки беш аз 15 суруд доштам, консерт додам ва дар он ҷо муаллимам Шарифова Хосият Ҳакимовна маро номнавис карданд дар озмун ва гуфтанд ки дар ҳамин озмун ту иштирок менамоӣ. ва ҳамин гуна шумо роҳхат гирифтед ба ин озмун. ин дастоварди шумо дастоварди тоза аст, дастоварди нав аст. чӣ қадар муддат гузашт аз ин дастовард? яъне кадом моҳ буд рафта будед? мо аз 25 май рафтем ва
14 июн омаде баргаштед. Хуб, биёед атрофи ана ҳамин баргузории озмун суҳбат бикунем. Чӣ гуна гузашт? Иштирокчиён аз куҷоҳо буданд? Чӣ қадар давлат он ҷо иштирок мекарданд? Дар он ҷо зиёда аз 35 давлат буд, ки аз он давлатҳои Украина, Финия, Туркия, Тоҷикистон ва зиёда аз бисёр давлатҳо буданд. Вақте ки мо ба шаҳри Санкт-Петербург рафтем, дар он ҷо моро хеле хуб дастгирӣ карданд ва пешвоз гирифтанд ва дар озмун дар фестивал зиёда аз синни 4-солагӣ то 80-солагӣ буд. Ин фақат дар фестивал буд. Дар он ҷо ман баъд аз давлати Туркия хондам суди худро. Хеле нағз қабул карданд ва ҳамин тавр ман судамро хондам. Ва вақте ки ман суди худро хондам, соҳиби диплом шудам дар фестивал. Хуб, Мадина, аз гуфтаҳои шумо пеши назарам ман ҳамун муҳите омад, ки масалан мо ҳамчун тамошобин дар толор менишастем, шумо баромад мекардед ва фикр мекунам шуморо хеле хуб қабул карданду қарсакҳои самиам заданд, зеро шуморо бо диплом сарфароз гардонданд. Он ҷо шумо чӣ гуна суруд хондед? Ман дар фестивал суруди бо номи Зулфи Мушкинро хондам, ки романси Шоҳназар Соҳибов буд, мухаммаси Ани бар ғазали Ҳофиз. Хуб, ҳоло имкон доред ки ҳамун сурудро назди мо низ пеши тамошобин замзама кунем? Бале. Марҳамат. Сарам ҷуз хаёлат ҳавое надорад, ғамам бевисолат давое надорад, танам бенаволат навое надорад, дилам беҷамолат сафое надорад, чӯ бегонае кошное надорад. Беҳтарин. Чӣ гуна бо ин садо, бо ин симо ба Мадинабону ҷои аввалро надод? Хуб, Мадинабону, алон назди мо як медал аст ва як ҳайкалча гӯем, ин чӣ гуна ҳайкалча бошад? Хуб, аз инҳо сухан бигӯед. Ин асосан ки номи озмуни мо Маҷанега буд, ба расми ҳамун мисли мавҷ карда шудааст ва аз ҳамин сабаб ҳам хел шакл дорад. Ин баъд аз фестивали шумо буд, ки ба ин ҷоиза шумо сазовор гаштед? Не, ин дар Озмун буд. Дар Озмун. Дар кадом минтақа? Дар Ҷумҳурии Карелия. Яъне ин озмунро ҳам дар Федератсияи Россия баргузор гардид? Бале. Хуб, чӣ гуна буд? Он ҷо чӣ гуна баромад кардед, ки ба шумо ҷои аввалро доданд? Дар Ҷумҳурии Карелия иштирокчиён дар Озмун 35 давлат буданд. Аз синни 9-солагӣ то синни 18 сола буд. Ва дар он ҷо ман суруди худро хондам, ки бо номи Наврӯзӣ буд. Ба ман хело кафгӯбиҳои зиёд карданд ва ман хело хурсанд шудам, ки ба онҳо маҳқул шудам. Ва дар он ҷо вақте ки ман сурудро тамом кардам ва дар охир ҷанбаси ин озмун буд ва дар он ҷо аввал ҷойҳои дипломатҳоро мегуфтанд. Аввал дипломатҳоро гуфтам ва баъд ҷои сеюм ва баъд дуюм. Баъд якум Шарифова Мадинабону гуфтам ва ман ҷои Тоҷикистон. Бале, аз Тоҷикистон. Беҳад хурсанд шудед, чун аввалин озмуне буд, ки шумо иштирок кардед, якбора ҷои аввалро касб кардед. Бале. Хуб, чӣ гуна эҳсос буд? Чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифта буданд ҳамон лаҳза? Ман хело зиёд метарсидам. Вақте ки баромад мекардам, ҳар як саронда ки иштирок мекунад, ҳар як одаме ки баромад мекунад, дар дили худ тарс дорад. ҳатто интизори он набудед, ки аз ҳаяҷону аз тарс шумо ҷои аввалро мегиред ва масалан лифофаро кушода номи шуморо мегиранд дар он озмуни сатҳи ҷаҳонӣ, ки 35 давлат иштирок карда буд? Бале. Беҳтарин. Хуб, ин ифтихори мо аст, ки ба мисли шумо ҷавонону наврасон тавонистанд дар сатҳи ҷаҳонӣ тавассути ҳунару маҳорати худ аз дилхоҳ соҳаҳо Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилал муаррифӣ мекунанд. фикр мекунам як навор тамошо бикунем аз ана ҳамин озмун. Хеле ҳам хуб мешавад, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. Бале. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
Шарифова, вечерний Омиджон, Душанбе. хуб Мадина, фикр мекунам тавонистем то андозае дар бораи кору фаъолияти таҳсили шумо ҳарф бизанем ва якчанд дастовардҳои шуморо ба тамошобин ба қадри имкон муаррифӣ бисозем. мехостем бифаҳмем ки дар оянда шумо чӣ мақсад доред? ман дар оянда мақсад дорам ки дар консерваторияи ҷумҳурии тоҷикистон бихонам ва мехоҳам ки сарояндаи ҷумҳурии тоҷикистон шавам. беҳтарин. хуб фикр мекунам ки ба ин орзу ба ин қасдатон ҳатман мерасед, зеро шумо барои ин ҳам симои хуб доред, ҳам садои хуб доред. ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб Мадина, мехостем ба таври зинда ана ҳамун суруде ки шумо дар озмуни сатҳи ҷаҳонӣ миёни 35 давлати ҷаҳон хондед, ҳамонро наздимон низ замзама бикунед. имкон аст? бале. марҳамат. озода ватан диёри умед туи моем ситорагону хуршед туи қиблаи тоҷикони олам ҳастие моем ситорагону хуршед туи моем ситорагону хуршед туи беҳтарин. хаста набошад, садоятон чашм нарасад. хуб Мадина, ташаккур бароятон барои як суҳбати хело ҳам хуб, барои суҳбати самимиятон дар он хусус ки шумо тавонистед аз дастоварди худ барои мову барои тамошобин сухан бикунед, ҳарф бизанед ва мову тамошобинро аз он огаҳ бикунед ки шумо низ дар қатори дигар наврасону ҷавонон тавонистаед тавассути ҳунару маҳорати овозхониву навозандагии худ дар сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро муаррифгар бошед. ҳаминро мегӯем ки ҳеҷ гоҳ ба ақиб наравед, ҳамеша ба пеш баҳри фатҳи қуллаи мақсуд ва бираведу ҷаҳонро тасхир бикунед тавассути ҳамун ҳунару маҳорати худ. ташаккури зиёд. саломат бошед. навозандаи хубу сарояндаи ҷавону муваффақ ки бо лаҳни ширину зебои булбулонаи худ замони ҳамагонро мафтуни хеш карда буд, акнун дар фестивал озмуни сатҳи ҷаҳонӣ миёни 35 кишвари дунё муаррифгари миллату давлати худ гардед. Мадина бону Шарифова новбаста аз он ки ҳоло ҷавон аст, бо кӯшишу заҳмати хешу бо талоши модар ба ин зина расидааст. мадина бону ки худ духтараки боҳунар аст, тавассути истеъдоди навозандагӣ ва овозхонияш дар чандин озмунҳои сатҳи ҷумҳур низ ширкат карда соҳиби диплому ифтихорномаҳо гардидааст ва барояш аз ҳама тӯҳфаи гаронтарин ин бо ифтихори арзанда соҳиб гардидани ному унвони муаррифгари кишвар хориҷ аз ватан мебошад. зеро маҳз ҳамин ному мақом буд ки дар борааш дар маҷаллаву газетаҳо мақолаҳо чоп карданд ва дур нагардид он рӯзе ки дар бораи Мадина бону барномае тарҳрезӣ шавад ба мисли Ҷаҳонзеб ки ову ҳунару дастовардҳояшро тамошобини телевизиони Сафина низ бишносад.
хулас аз суҳбат бо Мадина Бону барои ҳамаи мо маълум гашт ки ӯ низ дар қатори наврасону ҷавонони фаъоли кишвар пайм маърифии ватани худ дар сатҳи ҷаҳонӣ камари ҳиммат бастааст ва аз ин ба баъд низ ҳамин амали худ идома хоҳад дод. дар охир барои Мадина Бону касби муваффақиятҳои бузург таманно мекунем ва мегӯем ки Мадина Бону ту бо ҳунару маҳорати навозандагиву овозхонии худ ҷаҳонзеб ҳастӣ. хуб, қисмати охири барномаамон фаро расидааст. дар ин қисмат ба шумо 5 саволи дигар медиҳем ва бояд бигӯем ки ин саволҳо каме кунҷковона ҳастанд, аз мавзӯъ ҳам берун ҳастанд. фикр мекунам ба ин саволҳо шумо ҷавобҳои мушаххаса медиҳед. тайёред шумо? бале. саволи аввал ин гуна аст. шумо ки аввалин маротиба берун аз кишвар баромадед, яъне аввалин кишваре ки шумо ба он сафар кардед, он ҳам барои иштирок дар озмун Федератсияи Россия. унҷо шуморо хуб қабул карданд, хуб пазируфтанд ва тавонистед ки зинаи ифтихориро низ касб кунед ҷои аввалро. хуб, савол ин гуна аст. кишвари Россия писандатон омад ва мехостед ки онҷо кору фаъолияти зиндагӣ бикунед? бале, писандам омад ва ман мехоҳам ки дар ҳамин ҷумҳурии худам кору фаъолият намоям. яъне давлати дигарро барои зисту барои кору фаъолият интихоб намекунед? не. беҳтарин. хуб, саволи дуюм. худро ба кору ба таҳсилу ба эҷодиёт чӣ гуна ҳавасманд мекунед? ман ки худам бисёр сул хонданро дӯст медорам ва ҳамин хело шавқи зиёди ман ба ҳамин кору фаъолияти ман ҳавасманд мекунад. яъне шавқу завқи сарояндагӣ, сурудхонӣ шуморо ҳавасманд мекунад ба эҷодиёт? бале. хуб, саволи дигар. боре ҳам шуда буд ки хоби дидаатон амалӣ шуда бошад, ба қавли рост баромада бошад? фикр мекунам ки як хоби ман рост баромадааст, чунки як рӯз ман хоб дида будам ки пеш аз ҳамин озмун даъват кардан ё номнавис кардан дар як ҷо ман баромад карда истода будам ва саҳар ман хестам, рафтам ки муаллимам фаҳмидам ки маро дар озмун номнавис кардан. ин гуна ҳолатҳо будам. бале. хуб, саволи дигар. мехостед дар бораатон китоб бинависам? албатта ман мехоҳам ҳамон тарз зиндагонӣ кунам ки ҳунару эҷодиёти ман намуна бошад барои дигарон ва дар бораи ман китоб бинависам. беҳтарин. хуб, саволи охар. кишвари дӯстдоштаи шумо кадом кишвар аст? шаҳри Санкт-Петербург. онҷое ки рафтед дар аввалин озмун иштирок кардеду соҳиби ҷоиза шудед? бале. беҳтарин. хуб, ташаккур бароятон, барои як суҳбати хуб, барои суҳбати самимиятон ва барои ҷавобҳои кушоду равшан додаатон. Мадина Бону, қисмати охири барномаамон фаро расид ва чун анъана ба шумо низ мисли дигар ҷавонону наврасон ва дигар меҳмононе ки дар барномаи публисистии Ҷаҳонзеб иштирок карданд ва онҳоро мо бо як ҳадияи кӯчак сарфароз гардонидем. ин гуна ҳам бигӯем хато намекунем. ин ҳадияи кӯчак ҳам диплом аст. он ҳам ба хотире ба шумо тақдим мекунем ки шумо тавонистед дар озмуни мусиқавии сатҳи ҷаҳонӣ обрӯву нуфузи Тоҷикистонро баланд бардориду кишвари хеш муаррифгар бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед ва дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. муборакатон бошад. ташаккури зиёд ва ташаккури зиёд мегӯям ки шумо маро ба ин барнома даъват кардед ва ман хеле аз он хурсанд шудам ки бо шумо ҳамсуҳбат шудам ва ташаккури зиёд ба телевизиони Сафина ки маро даъват карданд. беҳтарин. хуб, бираведу боз дар дигар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кунед ва ҳамин гуна кишвари хеш Тоҷикистонро муаррифгар бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед. тамошобинони азиз, ҳамин ҷо барномаи публисистии Ҷаҳонзеб ба охир мерасад ва ёдовар мешавем ки меҳмони навбатии мо буданд Мадина Бону, Шарифова, як нафар ҷавони боистеъдоди кишварамон ки дар озмуни байналмилалӣ мавҷи Анега ҳамин чанд моҳ қабл ширкат карда Тоҷикистонро муаррифгар шуданд. ва ҳамин ҷо бо пешниҳоди як суруд, як замзама, як навозиш аз ҷониби Мадина Бону барномаамонро ба анҷом мерасонем ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон тавассути ҳунару маҳорати худ зави ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед. باغبان درا کشام سیری باغد آمدم باغبان درا کشام سیری باغد آمدم از گلن نمیچینم از اور تماشا آمدم از گلن نمیچینم از اور تماشا آمدم
سینه صندوق جان تصدق خانه مهمان آمده است. سینه صندوق جان تصدق خانه مهمان آمده است. خلقه های گوشیارم از قرطاق آمده است. خلقه های گوشیارم از قرطاق آمده است. ای باغبان در آغوش آمد سیری باغت آمدم. باغبان در آغوش آمد سیری باغت آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم.